салом, хуш омадед ба барномаи хабар барои ту. Чанд рӯз ин ҷониб аз сабаби бориши шадиди барф ва тармафароии зиёд ҳаракати тамоми намуди нақлиёт тариқи Душанбе-Чаноқ боздошта шуда ва бартарф шудаистодааст. Дар ин рӯзҳо дар шоҳроҳи Душанбе-Чаноқ, ки қисмати зиёди он аз минтақаи кӯҳистон мегузарад, хавфи эҳтимоли фаромадани сангпораҳо, лағжиши тарма ва кӯҳпораҳо вуҷуд дорад. ронандагон бояд эҳтиёткор бошанду эҳтироми ҳамдигарро ба ҷо оранд. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиӣ гражданӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба такрор ба таваҷҷӯҳи шаҳрвандон ва меҳмонони кишвар мерасонад, ки дар қитъаҳои роҳҳои мошингарди Душанбе Хуҷанд аз сабаби боришоти шадид хатари фаромадани тарма боқӣ мондааст. Бинобар ин аз сафарҳои беҳудаю нолозима даст кашида ба сафар набароед. худ ва наздиконатонро ҳифз кунед. Яке аз оқибатҳои дигари фаромадани тарма бориши зиёди барф ва танбашавӣ дар ағбаҳо ба боло рафтани роҳгирои Душанбе Хуҷанд сабаб шуд. Инчунин корбарон болоравии роҳгироро аз гаронии маводи сӯхт ва қимат шудани тарозуҳои толингӣ мебинанд. Валекин аксар нафарон бо баробари сар задани фасли сармо болоравии нархро одати муқаррарӣ медонанд. Одатан дар фасли зимистон роҳгирои Душанбе Хуҷанд 100-150 сомонӣ буд. Айни замон бошад аз 200 то 300 сомонӣ боло рафтааст. Аз ин мусофирон шикоят доранд. Ронандагон бошанд сабаби болоравии нархи роҳгироро дар чанд омил шаҳр доданд, ки яке аз он бориши барфи зиёд ва мушкил шудани ҳаракати мошин дар роҳи Душанбе-Чаноқ мебошад. боқӣ ба ҳама роҳи сафеду ҳаёти осоиштаро таманно дорем. Донишҷӯён, меҳмонон ва он нафароне, ки дар ин фасл тариқи роҳи ағба сафар мекунанд, оё нархи ҷорӣ шуморо қонеъ мекунад ва оё сафар кардан тариқи ағбаҳоро дар чунин вазъият лозим мешуморед? Фикру ақидаҳои худро дар шаҳр нависед. То ин дам бо шумо будам Мафтуна Гадойбоева. То хабари навбати хайр, сарбаланду хонаобод бошед.